амон қарабоев падари Мадина Муҳаммадҷонова ки беш аз 2 моҳ боз дар ҳоли беҳушӣ дар шифохонаи қарияи болои Душанбе бистарист, мехоҳад шахсони гунаҳгор дар назди қонун ҷавоб гӯянд. Муҳаммадҷоноваро 26 августи имсол бо нишонаҳои шиканҷа дар шифохона хобонданд. Бо гумони даст доштан дар латукуби ӯ зану шавҳар Парвиз Давлатов ва Азиза Давлатова дастгир шуданд. Боздошти онҳо 1 ноябр ва пас аз муроҷиати фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ сурат гирифт. Пайвандони Азиза Давлатова то кунун дар бораи ҳодиса чизе нагуфтанд. Падари Парвиз Давлатов иддао дорад ки писараш бегуноҳ аст. Амон Қарабоев падари Мадина Муҳаммадҷонова мегӯяд ҳангоми хурд будани духтараш аз модари ӯ ҷудо шуда ба Русия рафта буд ва дар он ҷо ҳамчун соҳибкор фаъолият дорад. Вай гуфт мусибатеро ки ба сари духтараш омадааст 6 сентябри имсол телефонӣ аз ҳамсари пешинаш фаҳмид ва 10 сентябр ба Душанбе омад. Ба гуфтааш давоми 2 ҳафта аз ҳоли духтараш дар беморхона огоҳ шуда бо чанд нафари дигар суҳбат дошт. Мадина Муҳаммадҷоноваи 32 сола модари як фарзанд рӯзи 25 августи имсол дар назди хонааш нопадид шуд ва шаби 26 август дар ҳоли беҳушӣ ва нишонаҳои шиканҷа дар шуъбаи эҳёи маркази маҳаллии Шифобахш ё бемористони қарияи боло бистарӣ шуд. Танҳо баъд аз баҳс ва муроҷиати фаъолон дар шабакаҳои иҷтимоӣ мақомот ба қазияи зоҳиран қасосгирии ҳамсар аз маъшуқаи шавҳар таваҷҷӯҳ карданд. Додситонӣ рӯзи 1 ноябр гуфт ки 2 гумонбар ҳамсарон Азиза ва Парвиз Давлатовҳоро боздошт намуд. Азиза Давлатоваро бар асоси сӯиқасд ба куштор ва ҳамсарашро аз рӯи моддаи азобу уқубати кодекси ҷиноятӣ ба ҷавобгарӣ кашидаанд.